Иди сюда. Иди сюда. Разрешите, товарищ майор? Разрешаю. Вот задержала одного гулять без прописки. Иди сюда. Садись. Садись, болван. Хай, болван, гу бисмиллоҳи раҳмони раҳим месим амҷе. Молодой человек, ваш паспорт. Лабай? Ваш паспорт. А, бошпорт ми? А, озир, озир, озир. Ма, бигӣ. Значит, вы из Таджикистана, да? Э, мана шинохте! Ай, Тоҷикистон мешам, ай, Тоҷикистон мешам. Когда вы приехали из Таджикистана? Чӣ? Когда вы приехали из Таджикистана? Охи, моя твоя не понимай? Сержант. Да. Иди найди переводчик. У нас в отеле... Болван! Иди на базар. Тот входит в Витипитеке, тот таджик. Yes. Побыстрее. Э, болван! Ҳамун бозори Чиркиз бозор бира, ҷурақул сабзӣ фурӯхтеса, биги биёша. Дурак, что ли? Не, раш дур нест, харибай. На. Инам ҷагдай. Унам қафо бира. О. Товарищ Насалиҷон. Ба худо сурати хидмай. Се ба чор. Аймиён боло, аймиён поён хона дай. Хай ки ҷавоб терравем, илтимос. Замолчи! Занҷабил? Не. Ҳаст занҷабилои тез фақат дар Тоҷикистон ай сурх, сабз, болгарский ҳама. Ой, не болтай. Болти гайка? Отам автосервиси кор мекунад, дору болти гайка. Товарищ майор. А. Вот. Здравствуйте. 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 Э! Инам як ҷура қила. Э, шов қила. Хеле Садитесь. Ҳама зур. Садитесь! Чӣ мега? Биши мега, ту набуданда чанд бор моро хезондан шинондан. Дар куҷо бишнем охир? По-русски знаете, да? Нафаҳмидам. По-русски знаете? Чуть-чуть знаю, знаешь, знаешь. Шуморо мебинам, забон русиро ба ёдам мебарорам. Знаю, знаешь. Этот ваш земляк. О, ай замини мой, 70 сотих, ай замини мой. Несколько вопросов, а вы переводите, ладно? Нафаҳмидам. Я надаю ему несколько вопросов, а вы переводите. Чӣ мега? Меги саволборон мекунам, ту вайда ҷавоб деҳ. Ҳама хеле киму чи хеле гуфтеси. Майла. Скажите, когда он приехал в Таджикистан? Начальник мега ки қачан ба Тоҷикистон омади Москва? Я 10-12 русид. Говорит, один, десять, 12, 13 дней. Я ду бо се. Все. Почему он гуляет без прописки? Начальник мега ки барои чи бе прописка и тараф у тараф мегардӣ? Шумо ҳамин начальник ба гап занед ки ман як одами фақир. Говорит, он человек ведро. Какое ведро? Ҳамун ведрои ҳамсоямон? Я вам спрашиваю, спрашиваю, спросите ему, почему он гуляет без прописки. Чӣ мега? Э, начальник мега ки барои чи бе прописка, бе паспорт мегардӣ? Ха, шумо ҳамин начальник ба гап занед ки ман як одами фақир. Ай Тоҷикистон камтар себи қоқ оварда будам. Э? Товарищ начальник. Да. Говорит, он человек ведро. А? Из Таджикистана принес немного сухой. Какое ведро? Какая я сухой? Ҳамун сухой ҳамсояшон ведро, ведрои ҳамсояшон сухой. Ама хеле охи. Эй, по-русски знаешь? А? Охи гуфт. Ну тогда переводи. О, гуфтам ку знаю, кима чи хеле знаю охи. Спроси ему, почему он гуляет без прописки. Чӣ мега? Безор кадӣ. Начальник мега ки барои чи дар шаҳри мардум бе прописка саёқ саёқ мегардӣ? Охи иҷа Тоҷикистон ай, ту медонӣ? Иҷи ту медонӣ, иҷи не вай ту медонӣ чӣ кор кардасти то? Чӣ кор кардам охи? Ҷазир кардӣ ҳамаро то. Иҷа худи ҷазир буд, наоборот мо тоҷико хушрӯ кардем ҳамаро. Фаҳмидам. Иҷа ту дар Тоҷикистон ай гуфтесам ман. Охи мегум ки шумо ҳамеро оддӣ карда фаҳмонед ки ман як одами фақир. Ай Тоҷикистон камтар пичи қоқ оварда будам. Хай дар бозор камтар обу лой кардам. Дар дастам камтар малах афтод. Ҳамин хел фаҳмонам. О, ҳамин хел. Товарищ начальник. Да. Товарищ начальник. Да. 11. Говорит, он человек ведро. А? Як. Ох, чурки. Ручка гуфт? Не, ручка не, чурки, ҳам тоҷик. Қалам мешам? Говорит он человек ведро. О, рост мега. Из Таджикистана принес немного сухой. Не мисс. На базар сделал одних вода и глина. На руку попал немножко саранча. И на эти саранча купил один вещь, немного вещь для своих детей. Иисусу калуш, палуш. Какая сухой? Какая саранча? Какая вещь? А почему он нервничает? Начальник мегӯяд ки барои чӣ асабонӣ мешавад, гизалагӣ мекунад хеле тарафи ман. Э, ҳами командир гап зад ки фелам овард. Товарищ начальник. Да. Вы ему принесли глагол. Товарищ начальник, мы шахтёры. Не, актёры. Актёры. Актёры? О, мо суруд мехонем барои шумо. Мо... Чё такая суруд? Сари қаврот. Заткнись, охи, не так не говори глупости. Он знает, он таджик, я знаю. Каждый день ҳамиҷо миё мерам, ма медонам уро. Иҷи биё. Ӯ ҳамун таджики тарсончика нам. Вы таджик, а? Это хой. Вы... Он не таджик. Таджик? Что, дурак, что ли? Смотри, похож на таджик. Ба фикрам оташ таджик. Не. Оташ рус. Не. Ҳоли бисёр ҳамин тоҷикои хумон ҳамхелиши дигар. Замолчи! Занҷабил бигӯ биёя, занҷабил! Занҷабил намегӯй. Э, ҳоли ҳамин занҷабил далловот мешакун месӯзам. Товарищ начальник. Да. Ма ҳамаша фаҳмидам. Это мы. Как Петросян. Петросян. О, ана мы моем. Вы комик, да? Худут комил. Комик. Не, не, это аншлаг, знаете? Да, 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 да. Петросян там. Да, Петросян хороший. Аллу Пугачёв знаешь? Да, знаю. Это мой муж. Мо ранги ҳамун мехонем. Так, Алла Пугачёв, Филипп. Вы двойник, что ли? Худут диване. Что двойник? Нет. Он говорит, что двойник. Нет. Тройник. Тройник. Имо удлинитель. Оли дар Тоҷикистон свет нест, мо свет месахем шам гирон мекунем. Начальник, это мы певцы. Певцы знаете? Мехонем. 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 Ну, покажите. Баъди хондан механдонем. Механдонем. Что такое хандондан? Это хели. А, да, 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 да. Э, ба худо ҳамира хмон дило чона меоем, паспорто мано метия хона мерем. Я бордика қичқичақ. Это қичқичақ. Все, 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 все. Ладно. Ну все, ладно, покажите, пожалуйста. Сурда мехонем. У, тайёр кардем ку. Душанбе? О, Душанбе. Ва ё нағз мебинанд Душанбе? Не, нағз мебинанд. Ё, наму шамталак мебинанд Душанберо. Кани тоҷико як қарсак даст. Барои Душанбе. Душанбе ҷонум, Душанбе ҷонум, бо ту мемонум, русира намедонум, мондама ҳайронум, русира намедонум, мондама ҳайронум, дар кӯчаҳои шаҳри Русия охир саргардонум, Душанбе ҷонум, дар кӯчаҳои шаҳри Русия охир саргардонум, Душанбе ҷонум. $200 хориҷира мегум гирум дар киса бумонум, ҳамин $200 хориҷира мегум гирум дар киса бумонум. Душанбе ҷонум, Душанбе ҷонум, бо ту мемонум, русира намедонум, мондама ҳайронум, русира намедонум, мондама ҳайронум, дар кӯчаҳои шаҳри Русия охир саргардонум, Душанбе ҷонум, дар кӯчаҳои шаҳри Русия охир саргардонум, Душанбе ҷонум. Начальник, он хороший человек. андикори омадаем, милисаҳора мо механдонем. Москва андикори омадаем, милисаҳора мо механдонем. Душанбе ҷонум, Душанбе ҷонум, бо ту мемонум. Русира намедонум, мондама ҳайронум. Русира намедонум, мондама ҳайронум. Дар кӯчаҳои шаҳри Русия охир саргардонум. Душанбе ҷонум, дар кӯчаҳои шаҳри Русия охир саргардонум. Душанбе ҷонум, Душанбе ҷонум. Такая Душанбе ҷонум. Это Душанбе ҷонум называется Душанбе Бахрумта. Душанбе это шаҳри сулҳ. Да. Это столица Таджикистана? Да, да, да. Бахрумта это называется я тебе кушаю. Не тебя, Душанбе. Гавзанум амура. Габа, гавзанум габа. Охи аму габа. Охи ҷавоб. Мегӯ ҷавоб ча? Не, вай қар мекунад. Не, қар намекунам. Дафа гап задӣ, маҳкам кунам. Мегӯм ки командирҷон, иҷоза диҳед ай пушти шумо як рӯзи сафед бибинем, а? Чё он говорит? Гавзан. Гавзан. Гавзанами. Раҳмат, як қарсак. Гавзанами. Чё он говорит? Иҷоза диҳед ай пушти шумо як рӯзи сафед бинем, а? Гавзан, гавзан. Ту тоҷикӣ ку ирақаб. Товарищ начальник. После шоколад коньяк. Чё говорит? Товарищ начальник. Да. Он говорит, что... Он говорит, что... Он говорит, не я, он говорит. О чём говорит? А? Говори! Он говорит, что разрешайте через ваш зад посмотреть на белый свет. Чё? Он говорит. Эй, хелнаба. Вон отсюда! Вагон мега, чи мега? Вон отсюда! Вагон. Бигирез, бигирез! Бигирез! Вон отсюда! Ҷур ахун, ҷур! Начальник! Оба вон отсюда!